салому дуруд дӯстони забономӯзам. Як ибора ба сезабон қисми шашум аст. Хоб ибораи имрӯза чӣ ҳол доред ё чӣ хеле? Ба лаҳҷа бигем ки чӣ хеле. Хоб ба забони англисӣ мегем ки how are you? How are you? How are you? Ба забони русӣ мегем ки как дела? Как дела? Ё барои эҳтиром агар аз худмон бузургтар бошанд мегем ки как у вас дела? Как у вас дела? Как дела ё как у вас дела? Ба забони туркӣ мегем ки наслсин. Наслсин. Барои эҳтиром ё барои ҷамъ мегем наслсиниз. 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 Ин буд ибораи шашум. То ибораи навбатӣ. Goodbye.